ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза мо оиди якчанд таъбири хобҳо гап мезанем. Барои ҳамин дар видео якта лайк монед, дар канал обуна набошед, ҳатман обуна шавед. дар ягон ҷо нишаста видеоро то охир тамошо кунед. ба шумо тамошои бофароғат таманно дорем. Самариддин Табаров нависондаанд: салом бародар, хоби маро таъбирашро ҷавоб медодед. Пешопеш ташаккур. ман шудорум, не ки Аҳмад ҷудо шиданияй. ман хоб дидам ки соҳиби духтар мешавам ва ба ӯ шир медиҳам. баъд шавҳарам ба ман занг мезанад, ӯро дар сараш тоқӣ мондагиай, не ки бо ман хуб гап намезанад ва дар хона меҳмони зиёд дорем. ин чӣ таъбир дорад? алайкум ҳамватанони азиз, бародару хоҳару акҳо. барои шумо тавсия метавонам, як бародар граница мебарад. сок саломат шуморо мебарад, меёрад дар метрои котельни. ҳама бояд ҷошон ҳамунҷа да ҷои вохӯрӣ ки одаморо мебарад, меёрад. вақте шумо ай ҳуҷҷатотон проблема дошта бошед, иншоалло раҳмон шуморо ҳал мекунад ҳуҷҷатотона. ҳаста баъзе одаме ки миграсионкай чанд қа гузаштагиай, на фарз кардем ки 2 солу 3 сол 1 сол гузаштагиай, иншоалло раҳмон ёшам ҳал мекунад. регистратсиятам агар ина мисол 2-3 рӯз гузаштагӣ боша ё ки патентам гузаштагӣ боша, иншоалло раҳмон шуморо сог саломат мебарам. як чиз дигар бародарони азиз, вақте ки дар печат мезананд, дар шумо агар печати фаршивӣ задагӣ бошанд, ай ҳар як печати шумо 1000 рубли мегирад. иша пешакӣ ҳам водителя бигӯед ки хаймон тари печати фаршивӣ дорем. хулоса шуморо сог саломат мебаранд, меёранд. ай номи канали Сабри Инсон гавден, ами рақамҳои мебинед, ина навора бинед, чихел рафтан сог саломат омаден. ина навора тамошо кунед. ҳам баъзе бародаро ба фикрам ҳамин бародаро ки дар ҳамин круг штаган, аки алло худаш донад, ба фикрам яхе чӯшон ҳам гузаштагӣ буда. регистратсияшон ё ки патенташон хусандишон аби мегӯя арӯсбинӣ омадиан. ҳам хе давол не ҳастанд. салому алайкум бародаро ҳамада. бачаҳои нашкури худо гисемай мазкура бачаҳора сог саломат бурдем, ина граница гаштан, ина гашта омадаисам. як хелиш мисол 2 соли нафардаки надошт, вообще ҳеҷ надошт. шукри худо бе проблема ина рафтем омадем, давҷа бачаҳака ҳастам бо зигарондан, иншоалло сог саломат омадем. ина бо як оташ гап мезанем. салому алайкум акҳо. нахай мо ба мошини акай нишон сог саломат граница гузашта рафта омадем. масал номерош интернет гирифтем, ина миграсиони карта ҳамаи чи нав, 1.5 сол документ надоштем. одаи ба боварияй занг занед, сог саломат мебарам меёрам. розем ва шаҳрку чихе гузаштем давҷа очират наистодина бе очират зигарон. шури муи қати занг занем бачаҳо. ин бачаҳака ма номерои интернет гирифтан, тикток гирифтан, ина занг задиан. ҳам хеле бачаҳо. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ман дар инҷа таъбири шири ҳайвонотро низ бо диққат гӯш кунед. дар дуруст шири одам низ ҳаст таъбири хобш. шири гов, говмеш ва шири шутур дар хоб неъмат аст. неъмати шири буз дар хоб аз шири гов бештар аст. яъне дар хоб агар шири буз хӯрдеса бошед, ай гов дадида беҳтар аст. дар хоб истеъмол намудани шири мочахар нишонаи беморӣ асту истеъмоли шири байтал ба даст овардани номи негро пешгӯӣ мекунад. нафаре ки дар хоб шири моддасагро менӯшад, ӯро тарс ва хатари калоне аз ҷониби душман интизор аст. нӯшидани шири рӯбоҳ дар хоб хурсандиву неъмат асту нӯшидани шири хук аз девонагӣ дарак медиҳад. мард дар хобаш аз синаи зани шир истеъмол намояд, нишонаи бадбахтиву кулфат аст. дар баъзе таъбирномаҳо чунин хоб
нишонаи сарватманд шуданро низ дорад. зани шавҳардор хоб бинад ки ширашро истеъмол мекунад, соҳиби некию неъмат мегардад. нафаре ки дар хоб шири худро истеъмол мекунад, нишонаи хиёнат ва хоинӣ аст. зан дар хобаш аз пистони бешир ба нафаре кӯшиши шир доданро кунад, ин нафар аз неъматҳо бенасиб мемонад. қаймоқи рӯи ширро дар хоб истеъмол кардан нишонаи фоида ба даст оварданро дорад. баъзеҳо чунин хобро бехосият мешуморанд. шири ҳайвоноти хонагиро хоб дидан ё дар хоб нӯшидан нишонаи аз шахси сарватманде пули ҳалол ба даст оварданро дорад. нӯшидани шири мор дар хоб аз амалҳои нек дарак медиҳад. шири шутурро хоб дидан маънои ба корҳои кишту кор машғул шуданро дорад. нӯшидани шири шутур нишонаи издивоҷ бо духтари худотарсро дорад. шири модаршерро нӯшидан маънои бо душманон ғолиб омадан аст. ҳамзамон хоб дидану дар хоб нӯшидани шири ҳайвоноти ваҳшӣ маънои дар дин устувор будани шахси хобдидаро таҷассум мекунад.